салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Мошин Бозор ТЖ. Инак бо дархости зиёди шумоён мо имрӯз омадем ба ҷои фурӯши лабоҳо. ҳозир аз нарху навои лабоҳо барои шумоҳо маълумот медиҳем. агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар навори оянда барои шумо аз нарху навои лабоҳо маълумот дода будем. имрӯз ҳам ҳозир мефаҳмем нарху наво дар бозор чӣ хел. лабо соли барориш 2010 мошин вагон мебошад. мана ин намуди бернаи мошин. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар навори оянда Юсуфҷон гуфтаги бародар гуфтанд ки саломи моро аз Красноярск расонед. гуфта саломи бародарро барои ҳамаи шумоён мерасонем. аз он ҷумла шумо ҳам метавонед дар комментарияҳо саломи худро расонед. ман ин ҷои боркашонии мошин дӯстони азиз. дохили салон ду электропакет, коробкаш механик. ман инҷа радио FM дорад. пробегаш 125 000 километр пробег. нархаш чанд пул ако? нархи мошин 54 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 791 96 96. дӯстони азиз, танген соли барориш 99. ман ин намуди берунаи мошин дӯстон. чордара. ман ин ҷои боркашониш. мана балони газашам ҳаст. намуд аз кафои мошин. оригинал Хитой будад. оригинал Хитой бутусия. ин ҳолти салон. мана коробкаш механика. пробего 0 гуфтаги 1 круг гасиги бефикрам. ман ин ҳолти салони кафои мошин. нархаш чанд пул меда? 30 гуфтост. ин нархаш чанд пул? 23000. 20. ёдовар мешавем санҷиши техникиш то моҳи ноябри соли 2021 нархи мошин 23 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 755 08 17 90 781 02 00. лабо соли барориш 2008 мошин вагон мебошад. ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. ман ин ҷои боркашониш. ман ин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробка механик. ман инҷа CD плеер дорад. пробегаш ҳозир мефаҳмем. пробегшам 144 000 километр пробег. ман ин ҳолати салони мошин дӯстони азиз. чӣ хеле ки дида истодед. нархаш чанд пул ако? нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 759 15 19. лабо соли барориш 2006 дӯстони азиз. ман ин намуди берунаи мошин. чӣ хеле ки дида истодед. мана
من این جای بارکشانی ماشین نمود از کفای ماشین منه داخلی سالن دو الکتروپاکت коробкаш механик ва инҷа магнитофон дорад пробегаш 66000 километр мене яъни ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед ин нархаш чанд буд нархи мошин 57000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 859 759 15 19 гап нест ко лабо соли барориш 2010 дӯстони азиз мани намуди бернаи мошин мана мани ҷои боркашониш дӯстон мани намуд аз кафои мошин балоношам ҳолатош хуб чӣ хеле ки дида истодед мана балоношам ҳолатош хуб ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон ду электропакет коробкаш механик ва инҷа магнитофон дорад пробегаш пробег 143000 километр пробег мани ҳолати салони мошин дӯстони азиз мана нархи мошин 57000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 960 25 26 92 791 08 00 мана дӯстони азиз бисёр хоҳиш мекардед ки савдошудагиша ябо гирид гуфте якта лабо солаш чанд гуфтед 2006 будааст вагонди будааст 45500 сомон ба савдо шудагӣ дӯстон мана 45500 сомон ба савдо шудагӣ инам чӣ хеле ки дида истодед ҷои боркашониш мани намуд аз кафош ҳозир дохили салонашам барои шумо нишон медиҳем мана дохили салон ду электро коробкаш механик ва инҷа магнитофон пробегаш 89000 километр як круг гаштагӣ не мани ҳолати салони мошин ин савдо шуд фурӯхтиам 45500 сомон ба фурӯхтагӣ дӯстони азиз шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед пас наворбардорони касби студияи баҳодур дар хизмати шумо студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрафт дар хизмати шумо телефон барои маълумот 92 899 89 89